Ассалому алейкум апа хӯҳарои меҳрубон, тамошобинои канали мо. Ҳамака захш омаде ба канали мо духтаро. Имрӯза навори мо сар мешавад аз анами хел новинка шуба, леопардови шуба қабул кардем духтаро. В наличии дорем. Марҳамат кунед, рақамҳо дар рӯи экран дар WhatsApp нависен духтаро. ин шуба духтаро падзаказ шида буд. Ҳамин рӯзада як клиенти мо хоҳиш карданд ки леопардови шуба дастрас кунем. мо қабул кардем духтаро ва хостем ки имрӯз баҳри шумо ҳам видеоша партоем. Видеое ки шумо дар навор дида истодаед, видео фотоживояи модели ами бигем ки одами хидмонай пушида видео кардагиаша. Баъдан суратчам ҳастаи даиҷа духтаро ва видео ай мағозаи бигем ки борои хидмон дар ҳамиҷа гузошта мешавад баҳри шумо. Марҳамат кунед тамошобинои азиз, чӣ хеле ки шумо дидестен видеои живое. Бисёр духтарако хостанд ки ай пеш нишон тием. Ина баҳри шумо бо ай пеш нишон додем. Марҳамат кунед. Чӣ хеле ки гуфта гузаштам духтаро, нархш 8000 рубля, размерш единия ай 42 то 52 мешавад. боз гуфта мегзарам касоне ки заказ карданиянд духтаро дар рақамҳои WhatsApp нависен. иншаалло видеоҳои мо давом дорад духтаро. бисёр подписчико хостанд ки борои зимистона қабул кунем, яъне куртка, плашовка, джинсы. ва мо ин дархости шуморо дар замин намонда қабул кардем ва инак дар видеоҳои ояндаамон фақат борои зимистона мешавад. новинкаҳои навпанав хит тренди ами сезон мешавад духтаро. марҳамат кунед, подписатсия кунед, лайк комментарияро фаромӯш накунед. бо мо бошен то видеоҳои оянда. иншаалло ки борои арзон ҳам дар видеоҳои оянда монда мешавад. шумо ҳаматон медонед ки шуба ҳама вақт қимат астай, барое ки чанд солҳо мепӯшен. барои ҳамин духтаро хоҳиш мекунем ки моро бифаҳмед. хайр.